Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Барномаи иттилоотии Ахбор аз Телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. 10 июн ҳайати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар форуми байналмилалии сармоягузории Тошканд иштирок намуд. Гузориши ҳамкоронамон аз ҷараёни баргузории ин тадбир. Ҳайати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода дар форуми байналмилалии сармоягузории Тошканд иштирок намуд. Форуми байналмилалии сармоягузории Тошканд бо сухани ифтитоҳии президенти Ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев оғоз гардида, доир шудани ин тадбири муҳим барои таҳкими ҳамкорӣ дар самти соҳибкорию сармоягузорӣ муҳим арзёбӣ карда шуд. Зимни муаррифии имконияти мусоиди сармоягузорӣ, сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуд, ки дар 8 соли охир афзоиши миёнаи солонаи маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон 8,5 фоизро ташкил дод. Пешниҳоди имтиёзҳои андозию гумрукӣ, таъсиси 5 минтақаи озоди иқтисодӣ, дастгирии доимии намояндагони бахши хусусӣ, фазои мусоиди сармоягузорӣ, ворид шудани технологияи муосир ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат намуд. Танҳо давоми 5 соли охир ба Тоҷикистон дар ҳаҷми 11,6 миллиард доллар сармояи хориҷӣ ҷалб карда шуд. Дар форум роҳбарони давлатҳо, сарвазирон, намояндагони ташкилотҳои молиявӣ ва соҳибкорону сармоягузорон иштирок намуданд. Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон шарикони рушд, намояндагони бахши хусусӣ ва соҳибкорону сармоягузоронро барои иштирок дар форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025, ки моҳи октябр баргузор мегардад, даъват намуд. Дар ҳамин рӯз президенти Ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзодаро ба ҳузур пазируфт. Таъкид гардид, ки Тоҷикистон ва Узбекистонро анъанаҳои неки чандинасраи ҳамсоягии нек ва эҳтироми ҳамдигарӣ муттаҳид мекунад. Ҷонибҳо дурнамои рушди устувори муносибатҳои тиҷоратию иқтисодӣ, фарҳангӣ ва таҳкими ҳамкории созандаро умедбахш арзёбӣ намуданд. Тавре аз таҳлилҳо бармеояд, давоми солҳои охир робитаҳо байни Тоҷикистону Узбекистон дар ҳоли рушд аст, ки аз самараи татбиқи сиёсати созандаи сарони ду давлати ба ҳам дӯсту бародар манша мегирад. Ҷонибҳо истифодаи имкониятҳои иловагиро барои таҳким бахшидани он зарур донистанд. Дар мулоқоти ҳайатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Узбекистон, ки таҳти раёсати сарвазирони ду давлат доир шуд, паҳлӯҳои гуногуни ҳамкории дуҷониба муҳокима гардид. Сарвазири Ҷумҳурии Узбекистон Абдулло Орипов таҳкими робитаҳои дуҷонибаро ба сиёсати созандаи сарони давлатҳои Тоҷикистону Узбекистон марбут донист. Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода доир шудани форуми байналмилалии сармоягузории Тошкандро барои рушди робитаҳо дар самти соҳибкорию сармоягузорӣ муҳим арзёбӣ намуда, фарогирии бахшу соҳаҳои навро дар робитаҳои дуҷониба ба нафъи ҳарду давлат донист. Дар доираи мулоқоти ҳайатҳо таваҷҷӯҳи асосӣ ба истифодаи манбаъҳои табиӣ ва таҳким бахшидани ҳамкориҳо дар соҳаи энергетика равона карда шуд. Ба тавофуқ расидан ва паҳлӯҳои навро фарогир шудани ҳамкорӣ дар бахшҳои соҳаи энергетика ба нафъи ҳарду ҷониб дониста шуд. Тазаккур дода шуд, ки сиёсати созандаи роҳбарони ду давлат барои тавсеаи минбаъдаи ҳамкории дуҷониба заминаи мустаҳкам фароҳам меорад. Тағйирёбии иқлим яке аз таҳдидҳои ҷиддии башарият дар асри 21 мебошад. Баландшавии ҳарорати ҳаво, норасоии оби нӯшиданӣ, обшавии босуръати пиряхҳо ва афзоиши офатҳои табиӣ аллакай ба ҳаёти миллионҳо одамон таъсири манфӣ расонида истодааст. Тоҷикистон дар самти ҳалли мушкилоти ҷаҳонии обу иқлим ҳамчун давлати ташаббускору пешоҳанг дар арсаи байналмилалӣ шинохта шудааст. Шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. Тағйирёбии глобалии иқлим ба сифати яке аз мушкилоти муосир пеш аз ҳама ба ҳолати пиряхҳо, захираҳои барф ва об таъсири манфӣ мерасонад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ин масъала аз минбарҳои ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ борҳо назару андешаҳо ва пешниҳодҳои судманд изҳор доштанд. Дар ду даҳсолаи садаи 21 дар натиҷаи гармшавии иқлим обшавии пиряхҳо мушоҳида шуда, ҷиҳати пешгирӣ аз он дар кишвар барномаи давлатии омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳо дар Тоҷикистон барои солҳои 2010-2003 қабул шудааст, ки тибқи ин барнома маркази омӯзиши пиряхҳо таъсис ёфт. Тадқиқотҳо нишон дода истодаанд, ки дар натиҷаи тағйирёбии иқлим тақрибан Дар солҳои охир 30% ҳаҷми пиряхҳо об шудаанд ва он моделҳое, ки Маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳо ба роҳ мондааст, нишон медиҳанд, ки дар 100 соли оянда боз ҳам обшавии пиряхҳо зиёдтар мешаванд. Бинобар ин, ташаббусҳои Пешвои миллат, ки равона шудаанд ба ҳифзи пиряхҳо, ҳифзи захираҳои об, саривақтӣ буда, ин на танҳо барои Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки ин барои тамоми Осиёи Марказӣ ва дунё мебошад. Яъне аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид муайян шудани 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо беҳикмат набуда, махсусан ташаббусҳои пешвои тоҷикони ҷаҳон, сиёсатмадори сатҳи байналмилалӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Ин иқдоми Созмони Милали Муттаҳид бори дигар нуфузи ҷаҳонии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро нишон медиҳад. Пешниҳоди Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба баррасии масъалаҳои пиряхҳо дар меҳвари сатҳи ҷаҳонӣ ҷиҳати ҳалли масъалаҳои омӯзиши пиряхҳо, обу иқлим қарор дорад, ки албатта ин нишондод аз сиёсати дурбинона ва хирадмандонаи Пешвои муаззами миллати мо нишона медиҳад. Захираҳои об зери таъсири ҷиддии тағйирёбии иқлим қарор доранд ва намунаи возеҳи ин падидаро метавон дар обшавии босуръати пиряхҳо дар сатҳи глобалӣ, аз ҷумла пиряхҳои Тоҷикистон, арзёбӣ намуд. Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шарофати сиёсати хирадмандонаи ин абармарди дунёи сиёсат тавонист бо равиши хоси дипломатияи худ ҳамчун як кишвари фаъол ва таъсиргузор дар ҳалли масоили глобалӣ шинохта шавад. Қабули ташаббуси панҷуми Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо гувоҳи боз ҳам баланд гардидани обрӯю эътибори Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешбурди масоили ҷаҳонии обу иқлим ва мавзӯъҳои дигари рӯзномаи байналмилалӣ минбаъд низ ба ҳайси кишвари ташаббускор боқӣ хоҳад монд. Мусаллам аст, ки обрӯ ва нуфузи имрӯзаи Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ самараи талоши пайгиронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. Ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Фархор бунёду навсозии 435 иншооти гуногунтаъинот ба нақша гирифта шудааст. То имрӯз беш аз 65% нақша иҷро гардида, корҳо дар ин самт вусъат дорад. Гузориши Анваршоҳ Саидализода. Ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор тадбирҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза дорад. Дар ин замина то соли 2026 тибқи нақша дар ноҳия 435 иншооти таъиноти гуногун бунёду навсозӣ карда мешавад. То имрӯз 294 иншооти таъиноти мухталиф бунёду навсозӣ гардидааст, ки 68% нақшаро ташкил медиҳад. Ба иттилои масъулон, танҳо дар 5 моҳи соли равон дар ноҳияи Фархор ду корхонаи саноатӣ, ду маркази саломатӣ, як бунгоҳи тиббӣ бунёд гардида, 6,7 километр роҳ сангфарш, 7 километр мумфарш, 3 километр чароғон ва 8 пули мошингузар таъмиру навсозӣ карда шуданд. Дар заминаи татбиқи босамари сиёсати созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо боз дар 23 иншооти таъиноти гуногун, аз ҷумла чор бинои маъмурии ташкилоту идораҳо, корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. Бинои панҷошёна, ки мутааллиқ ба ҷамоати деҳоти Фархор бо ҷойгиркунии маркази хизматрасонӣ ва меҳмонхонаи замонавӣ мебошад, аз зумраи иншооти ҷашнӣ маҳсуб ёфта, сохтмони он аз соли 2021 оғоз гардидааст. Айни ҳол корҳо дар қисмати дохилии бино бо ҷалби сохтмончиён бо суръат ҷараён дорад. Дар маркази шаҳраки Фархор ҳамзамон корҳои сохтмонӣ дар қисмати таҳкурсии бинои қасри фарҳанг вусъати бесобиқа дорад. Масолаи сохтмонӣ дар иншооти бунёдшаванда истеҳсоли ватанӣ буда, масъулон талош намуда истоданд, ки биноро мутобиқ ба талаботи замон бунёд намоянд. Тибқи нақша, бинои сохташаванда аз се ошёна ва як таҳхона иборат буда, барои 1000 ҷойи нишаст ва баргузории чорабиниҳои сатҳи баланд пешбинӣ гардидааст. Фармоишгар дирексияи сохтмонии иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон буда, раванди корҳои сохтмонӣ пайваста зери назорат қарор дорад. Бо дастгириҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои охир дар маркази шаҳраки Фархор бунёду қомат афрохтани иншооти таъиноти мухталиф дар ҳоли афзоиш мебошад, ки бешак ба зебову дилкаш намудани намои зоҳирии маркази ноҳия, фароҳамсозии ҷойҳои корӣ, беҳтару хубтар гардидани вазъи инфрасохтор ва сатҳи некуаҳволии сокинон заминаи мустаҳкам мегузорад. Дар ин баробар ҷиҳати саривақт ва босифат анҷом додани корҳои сохтмонӣ мароқи хос зоҳир мегардад. Раванди босуботи корҳои сохтмонӣ дар бинову иншооти таъиноти гуногун дар ҷамоати шаҳрак ва деҳоти ноҳияи Фархор ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро ташаббускорон бевосита ба иҷрои саривақтии дастуру ҳидоятҳои наҷиб, ҷонибдории сиёсати созандаву дурандешонаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва умед ба ояндаи нек арзёбӣ менамоянд. Тавре мушоҳида мегардад, дар ноҳияи Фархор соҳибкорони маҳаллӣ низ дар татбиқи сиёсати созандаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзанда дошта, дар ободу зебогардонидани як гӯшаи диёр тадбирҳои амалӣ меандешанд. Сокинони ватандӯст ва соҳибкорони бароманди ноҳияи Фархор бо азму талошҳои ҳамаҷониба саъю кӯшиш менамоянд, ки дар корҳои ободонию созандагӣ пайваста фаъолона иштирок карда, дар шукуфоии ин гӯшаи Тоҷикистони азиз саҳми босазои хешро гузоранд. Анваршо Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, Ахбор. Дар ҷамоати деҳоти Далёни болои деҳаи Обиборики ноҳияи Деваштич бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ бунёди муассисаи нави таълимӣ оғоз гардид. Иншооти бунёдшаванда барои 960 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. Гузориши Фирдавс Умаров ва Орзу Маъруфов. Доираи амалисозии дастуру ҳидоятҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сокинони деҳаи Обиборики ҷамоати деҳоти Далёни болои ноҳияи Деваштич, ки беш аз 1000 оиларо ташкил месозанд, даст ба амалҳои бунёдкориву созандагӣ задаанд. Дар идомаи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди муассисаи нави таълимӣ амалӣ гардида истодааст. Боиси тазаккур аст, ки бинои дуошонаи нави таълимӣ аз 16 синфхона ва кабинетҳои фанниву корӣ иборат буда, инчунин сохтмони варзишгоҳи болопӯши муосир идома ёфта истодааст. Шодиовар аст, ки сокинони бунёдкори деҳаи Обиборик бештар дар бунёди иншооти сатҳи иҷтимоӣ саҳми муносиб гузошта, бо дар назардошти афзоиши аҳолии деҳа иқдомҳои неки саривақтиро амалӣ карда истодаанд. Мавриди зикр аст, ки Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи маориф ҳамчун самти афзалиятнок диққату эътибори ҳамаҷониба зоҳир намуда, бобати боз ҳам беҳтар гардидани сатҳу сифати таълим ва фаъолияти омӯзгорони заҳматпеша шароитҳои беҳтарин фароҳам овардааст. Феълан ҷиҳати рушди соҳаи маориф дар ноҳия тадбирҳои мушаххас амалӣ гардида истоданд, ки ба бартарафсозии мушкилоти ҷой дошта мусоидати амалӣ карда, сифати таълиму тарбия боз ҳам беҳтар мегардад. Дар ин раванд бо маблағгузориҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва сокинону соҳибкорони бароманд сохтмони иншооти муассисаҳои нави таълимӣ дар деҳаҳои Сурхоб, Сурхобча, Дархон, Далёни поён, Муҷун дар умум барои 4440 нафар хонанда дар ду баст ва бунёди боғчакӯдакистонҳои наву муосир дар деҳаҳои Басманда, Ҳазорчашма, Лолазор, Офтобрӯй, Ростровуд барои 670 кӯдак ҷараёни тоза дорад. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, ноҳияи Деваштич, Ахбор. Дар шаҳри Исфара ҷамъоварии зардолу оғоз гардид. Боғпарварон ният доранд зардолуи тару тозаро дар баробари таъмин намудан ба бозори дохилӣ ба хориҷи кишвар низ содирот намоянд. Гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. Боғпарварӣ шуғли қадимтарини мардуми Исфара ба ҳисоб меравад. Аз қадимулайём дар шаҳру деҳоти Исфара парвариши боғи зардолу ба роҳ монда шуда, он манбаи асосии даромади сокинон буд. Ба шарофати истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвариши боғоти зардолу рӯ ба рушду нумӯ ниҳода, ҳар сол садҳо гектар боғоти нави замонавии зардолу бунёд мешаванд. Боғпарварон дар парваришу истеҳсоли меваи зардолу таҷрибаи хуб дошта, иқлими мусоиди минтақа имкон медиҳад, ки ҳосили хуб рӯёнида шавад. Хушбахтона, имсол ҳосили зардолу хуб аст ва барои ҷамъовариву содироти маҳсулот аз тамоми имкониятҳо истифода бурда мешавад, зеро талабот ба меваҳои шаҳдбори кишвари офтобии мо дар хориҷ хело зиёд аст. Ҳоло дар шаҳру деҳоти Исфара зиёда аст 20 навъҳои зардолу, аз ҷумла навъҳои хурмоӣ, мирсанҷалӣ, тоҷибоӣ зард ва сурх, кадухурмоӣ, шишахурмоӣ, талхак, бинигорӣ, қандак, субҳонӣ ва дигарҳо парвариш карда мешаванд. Дар шаҳри Исфара дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 12 000 гектар боғот мавҷуд мебошад, ки зиёда аз 11 000 гектарашро боғи меваи зардолу ташкил медиҳад. Зиёда аз 13 ҳазор хоҷагиҳои деҳқоние, ки аксари онҳо шуғли асосии онҳо боғпарварӣ мебошад, имрӯзҳо зиёда аз 50 намуди зардолуе, ки дар шаҳри Исфара маъмул аст ва асосан дар майдонҳои асосӣ 20 нави онҳоро ташкил медиҳад, имрӯз аллакай меваҳои пешпазаки зардолуи шаҳрбори шаҳри Исфара пухта расидааст ва аллакай аз тарафи якчанд соҳибкорон ба содирот низ бароварда шуда истодаанд. Алҳол мавсими ғунучини меваи зардолу оғоз гардида, боғпарварони шаҳру деҳоти Исфара ният доранд зардолуҳои тару тоза ва шаҳдрези диёрро пешкаши шаҳрвандони кишварамон ва давлатҳои дуру наздики хориҷа гардонанд. Қисми дигари ҳосил дар корхонаҳои маҳаллӣ коркард ва бандубаст гардида ва ба ин васила зардолупарварон дар ободии дастархони пурнозу неъмати кишварҳои ҳамсоя саҳм мегузоранд. Айни ҳол дар корхона коркарди зардолу, афшураи зардолу рафта истодааст. Маҳсулотҳои хомро аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Конибодом, Исфара ва ноҳияи Ашт қабул карда истодаем. Мо соли гузашта зиёда аз 10 миллион маҳсулот истеҳсол намуда. Имсол ният кардем, ки зиёда аз 13 миллион маҳсулот истеҳсол карда, 90% маҳсулотамонро содирот намоем. Маҳсули дастранҷи деҳқонон, меваҳои шаҳдбори ватан барои таъмини бозори истеъмолӣ ва содирот истифода гардида, даромад аз ҳисоби фурӯши меваҷот барои баланд гардидани сатҳи некӯаҳволӣ мусоидат менамояд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара, Ахбор. Ҳосили фаровони ғалат дар шаҳри Ваҳдат. Хоҷагидорон ба ҷамъоварии гандум оғоз намуданд. Гузориш дар ин хусус. Аз 10700 гектар заминҳои корам дар шаҳри Ваҳдат, майдони 1300 гектар заминҳои обӣ дар ихтиёри кишоварзон ва саҳмдорони ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилов қарор дорад. Айни замон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилов майдони заминҳои ғалазор, ки бо ранҷу меҳнати пурмаҳсули хоҷагидорон ба даст омадааст, ҷамъоварии гандум оғоз гардид. Рафти ҷамъоварии майдонҳои ғалазор гувоҳӣ аз он медиҳад, ки ҳосили боранҷ парваридаи марди деҳқон дар соли ҷорӣ назар ба солҳои қаблӣ хеле беҳтар аст. Барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ, саҳмдорони ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилови шаҳри Ваҳдат дар ҳамкорӣ бо олимону коршиносони соҳа аз навъҳои беҳтарини тухмии гандуми ба иқлим мутобиқ истифода намуданд. Омили асосии фаровонҳосилӣ ва боздеҳи замин аз обёрии саривақтӣ маънидод мегардад. Соли ҷорӣ меҳнати саҳмдоронро ба инобат гирифта, кормандони идораи давлатии хоҷагии беҳдошти замин ва обёрӣ дар шаҳри Ваҳдат дар мавсими обёрӣ кишоварзонро сари вақт бо оби полезӣ таъмин намуданд. Дар вақти шонабандӣ об додани майдони ғалазор бо гирифтани ҳосили фаровони гандум дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилови шаҳри Ваҳдат мусоидат намуд. Аз рӯи гуфтаи хоҷагидорон, ҳосили фаровони гандум барои захираи дусолаи аҳли заҳмат басанда мебошад. Ҳамчунин аз ҳисоби пояи гандум саҳмдорон ҳамчун ғизои сермаҳсул барои чорвои хеш барои давраи зимистони дар пеш истода хӯрока захира менамоянд. Ҳадафи кишоварзон ва саҳмдорони ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилови шаҳри Ваҳдат дар заминҳои аз ғалла холӣ шуда гузаронидани кишти такрорӣ мебошад. Хоҷагидорон мақсад доранд, ки дар майдони наздик ба 400 гектар кишти дуюми зироатҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ кошта, бо ин васила дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ниёзи аввал саҳми арзанда гузоранд. Маҳмадалӣ Абдукарим, Исматулло Абдуллозода, Ваҳдат, Ахбор. Дар шаҳри Турсунзода ҷаласаи Шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баргузор гардид, ки дар он масъалаҳои татбиқи стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва корҳои ташвиқотию тарғиботӣ дар соҳаи барқ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Гузориш дар ин хусус. Дар кори ҷаласаи Шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Турсунзода аъзоёни шӯро, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ, масъулини идораву ташкилотҳо ва намояндагони муассисаҳои таълимию ходимони дин иштирок намуданд. Дар ҷаласа масъалаи татбиқи бандҳои стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва таҳлили вазъи иҷрои дастури Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати бурдани корҳои ташвиқотию тарғиботӣ дар самти риояи қонунии истифодаи барқ бо усули хона ба хона мавриди баррасӣ қарор гирифт. Қайд карда шуд, ки масъулин ҷиҳати пешгирӣ кардани шомилшавии ҷавонону наврасон ба гурӯҳҳои экстремистию террористӣ корҳои фаҳмондадиҳиро дар маҳал вусъат диҳанд. Дар ин баробар нусхаи тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи барқро дастраси ҳар як оила намуданро идома диҳанд, то ҳолатҳои ғайриқонунӣ истифода бурдани қувваи барқ пешгирӣ гардида, масъулияти истифодаи сарфакоронаи барқ ва маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар ин самт беҳтар гардад. Аз рӯи масъалаҳои зикршуда пешниҳоду дархостҳо ироа гардида, мавриди муҳокимаи аъзои Шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр қарор дода шуд. Амалишавии ҳадафу афзалиятҳо ва вазифаҳои стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар соли 2040 ба рушди устувории кишвар мусоидат намуда, дар ин замина сатҳи зиндагии шоистаи аҳолии Тоҷикистон таъмин мегардад. Дар ин хусус Дилшод Ҳакимзода гузориш медиҳад. Ташаккули суръати баланди даромаднокии иқтисоди миллӣ дар замони зуд тараққиёбандаи ҷаҳон ба истифодаи технологияҳои пешқадаму муосир марбут аст. Бинобар ин ҳукумати мамлакат, хосатан Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин соҳа аҳамияти махсус зоҳир намуда, оид ба корбарӣ ва истифодаи васеи технологияҳои рақамӣ пайваста тадбирҳои судманду самарабахш меандешанд. Дар заминаи эълон гардидани солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардида, мавриди амал қарор дорад. Чунки зеҳни сунъӣ падидаи нав буда, бо дар назардошти раванди ҷаҳонишавии рушди илму техника ворид ва истифода гардидани технологияҳои пешқадаму муосир дар ҳама соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ хеле муҳим мебошад. Ин аст, ки дар муассисаи давлатии таълимии Коллеҷи технологияи шаҳри Душанбе конференсияи ҷумҳуриявии илмии амалӣ дар мавзӯи нақш ва таъсири зеҳни сунъӣ дар рушди технологияҳои инноватсионӣ баргузор гардид, ки дар он олимону коршиносон маъруза намуданд. Гуфта шуд, ки дар заминаи рушди нерӯи зеҳнӣ сатҳи истифодаи дастовардҳои илм дар истеҳсолот баланд гардида, метавонад дар иҷрои ҳадафҳои стратегии Тоҷикистон замина гузорад, чунки асоси зеҳни сунъиро таъмини соҳаҳо бо технологияҳои рақамии иттилоотиву коммуникатсионии пешрафта ташкил медиҳад. Бо дар назардошти таҷрибаи ҷаҳонӣ истифодаи зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ, аз ҷумла маориф, тандурустӣ, меҳнат, саноат, кишоварзӣ, ҷалби сармоя ва хизматрасонӣ зарур арзёбӣ мегардад. Имрӯз ҷорисозии зеҳни сунъӣ дар тамоми соҳаҳои фаъолияти инсон нақши муҳим дошта, тавассути пешбурди фалсафаи тараққиёти ҷаҳишӣ метавонад яке аз қувваҳои пешбарандаи иқтисодиёт гардад ва ҳосилнокиву самаранокии меҳнатро ба маротиб зиёд намояд. Тоҷикистон бо истифода аз унсурҳои зеҳни сунъӣ ба амалишавии ҳадафҳои стратегӣ, аз ҷумла рушди энергияи сабз, иқтисоди сабз, иқтисоди рақамӣ, ҳукумати электронӣ ва дигар афзалиятҳои миллӣ ноил гардида, дар ин асно ба қатори кишварҳои пешқадам ворид мегардад. Дилшод Ҳакимзода, Мақсади мақсад, Ахбор.